салом алейкум духтаро. Инами арома диффюзор барои хона бехтарине, бехат бушхушурай. Ҳаматонро тавсия метиҳам. Ира ами хонатонро ягон ҷода мемонед. Инами чӯбчош ҳасте. Бези ина чихе мондана нишон метиҳам шумода. Бехат чизе хушурай. Бӯи хонатон ами хеле хушрӯ бӯй метиҳад ки яки мешава. Инами 5 та вай дорад, палчка дорад. Мехоҳем, агар хоҳем, дуташа мендозем. И дуришта бисёрай, пурай. Агар хоҳем дуташа мендозем, нимаша дига банкачада гирифта, боз дутай дигараша мендозем. Ман ҳамаша мендозам, шутоби ки хушрӯ бӯйш бирояд. Лекин аҷоибот хушрӯ бӯйш бисёр мебарояд. Хонара аҷоиб хушрӯ мекунад. Ҳаматонро тавсия метиҳам, гирем истифода барем. Ира намондан, аз ира мемонем. Ина ишкади. Ина духтаракор. Аҷоибот хушрӯя бӯшам хонара ҳавоша тоза мекунад, ҳам бӯи аҷоибот мекунад. Ҳаматонро тавсия метиҳам. Барои заказ нависен, доставка бепулай рой мекунад.